ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо автоблогер. Бодрои азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби ман +7 906 095 56 86 қади дар рақамҳои ватсаби мо роҳӣ кинед суратҳоша ёки видеоша қади маълумотҳои пурраш. Иншаалло ки дар муддати кӯтоҳ дар ҳамин 2-3 рӯз дар 4 ютуб канал ва телеграм реклама карда бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. Дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии мост. ман кибур шуда истодаи буд. Toyota Camry 6 соли 2020 бардаро, комплектация XSE. ҳолати беҳтарин кати срочни фурӯхта мешавад. Нарха нигоҳ кунед бардаро 275000 сом муфтед сода будам, барои шумо розӣ кардем 265000 сом бардарои ман. нархи беҳтарин аст. Хеле боз биёед аз номи мо гап занед, боз муомила мешавад, яъне арзон мешавад. аз номи мо гап занед бардаро бисёр инсони хубам, нархи беҳтарин розӣ мешавад. Хуб, тонировка ҳуҷҷатҳо солона дар тонировка ҳуҷҷатҳош бардаро. Америка салони сурхати, дискачош баломош дар ҳолати хуб бардаро. Кузовош тоза аст, ахи боша нигоҳ кунед. XSE мешавад бардаро. дидед бардаро XSE. салон ҳозир бибинед. марҳамат, ҳолати салон, кожни салон, салон бинед чира хушрак аст. Бай аз салон ҷош бардаро. Бесключевой доступ дар чизмики хизон, сидени лифт, винкл бардаро 2020 моҳи 08 даст бардаро. 2000 қариб 21 мешавад. Агар 21 мешуд, торпеда монитораш дигар хел мешуд торпедаш. Хуб, подсветка дорад бардарҷоно. Сежи даснекем. Пробега 65000, бале 65000 километр пробег доштааст. Беҳад пробеги кам, мотор дурим, кожни рул, мультирул, пистоп, монитор, се режим вождения, обогрев сидений. Дидед бардаро наворотош чӣ хушрак аст. марҳамат кунед, срочни фурӯхта мешавад. хел аст бардарҷонои ман, марҳамат кунед. фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Автодубай теҷ. бай аст. ҷоно, марҳамат нигоҳ кунед. боз ятаи дигар Lexus RX 350 срочни нархи беҳтарин кати дар канали Автодубай теҷ. солаш 2018 даст, бале 2018 сол. Тонировка ҳуҷҷатҳои солона, срочни фурӯхта мешавад, нархи беҳтарин бардарҷоно. Дискош баломош дар ҳолати хуб, баломош на панав даст бардаро. кузовоша нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. бай аст меки бардарҷонои ман, нархи беҳтарин кати. марҳамат бардаро биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, бисипет кунед, бинед бардаро. балони нафтем, салона нигоҳ кунед, ҷигари кати светли комбинирований даст, беҳтарин салон. бисёр богатый аст салони инҷош, ҳама заводская пленка дорад. дароша нигоҳ кунед, тамошо. сидени лифт, памяти сидений, адаптивный фар, винкл 2017-08 даст. 18 гуфтам документош 18 начидаст. мана салоноша нигоҳ кунед. обогрев сидений, вентиляция сидений, чорведе, се режим вождения, монитор, пробегаш бошад агар нигоҳ кунед бардаро чанда гаштаги 73000 мил даст, пробегаш кам аст бардаро. инкода занед бинед, ҳолати салон чош хушрак аст, срочни фурӯхта мешавад бардаро. бай аст. обогрев руля дорад, мебелоша бинед чӣ хушрак аст. дидед бардарои ман, марҳамат. старстоп хачорведе гуфтем, лукошам ҳаст. винколша дидан дар кор кунед, чӣ хел аст бардаро. американка аст, винколаш бардаро агар ки задагиш ба хайр бошад ё нозада бошад беҳтарин аст. нархи бардаро 290000 сом муфтед сода, муомила дорад, задагиш ба хайр даст ва ай тарафаш камтар нани. тарафи шофёр задагӣ дорад мегӯям, винкола занед бинед. марҳамат кунед. ҷонои ман, бо диққат тамошо кунед, дар канали Автодубай теҷ боз нархҳои беҳтарин бардаро. бераҳмона нархҳои арзон. BMW FC тройка бардаро сеюм серия 110000 сом розӣ кардам. бе савдо охири нарх аст ки бардарои ман барои подписчикои Автодубай теҷ. аз шумо бардарои ман дастгирӣ фақат як та лайк зер кунед, ба тамоми дӯстон равон кунед. тамом бардаро 125000 сом муфтед сода гирдам. 4-5 моҳ тонировка ҳуҷҷат дорад. Корея 2.0 дизел бардаро. номерошам падарка бардарҷонои ман. тонировкаи 100% ба кабинка чӯб бекунед, балончошам дар ҳолати хуб аст бардаро. ақи бошам нигоҳ кунед. чӣ хушрак. марҳамат бардаро. нархҳои нереальни арзон аст. як камомдан рости гап гуфтам, срочни фурӯхтан дар кор ҳамина чанд пул монед. 100 охираш 25 монед мерафта боша. гуфтам акаҷон арзонтар монед. инҷош кам кандагӣ дорад. барои дискош худаш ба зебидагӣ нест бардаро. мошин мисол азай 150000 140000 нест. барои ҳамин гуфтам арзонтар монед ки мақсад фурӯшем. харидагӣ одам дачи гирад, мисол дискалиш кунад. бо мисол нака рулошам рулои м аст бардаро. сидени лифт, винколаш Корея бардаро 2014 гуфтед, ки инҷа куршидаги аст. монитор дорад. пробег 336000 километр гаштагиаст. рулчаҳои м бардаро, як чекаш гирён аст. селекторчаш кобра. хуб, ина нигоҳ кунед. се режим вождения дорад. обогрев сидени 2 зони, климат контрол, старт стоп, автостоп дорад. ина
салончуш торпедо ширнед чихе хушбак аст бодаро нархи беҳтарин назарам хеле срочни фурухта мешавад шумо успет кунед ин хел нарху наво бодарои ман танҳо дар канали Авто Дубай теҷа мешавад бодаро тага Lexus чӣ хушбак дорем нархи беҳтарин мебинем бодаро марҳамат кунед аз шумо бодарои ман чӣ хеле гуфтем якта лайк мондан бодаро аз шумо дастгирӣ намехоҳад фикротон нависед кунед арзанда аст не мошинча ё не мошин 2014 Корея 2.0 дизел бо тонировкошам нааст бай аз нархҳои беҳтарин ташаккури зиёд бо канали Авто Дубай теҷа мешавад бодарҷонои ман ана ки пурза истодаги буд электромобил BYD еду мехарам нархи арзон кати як гуфтана нархи арзон нархи беҳтарин кати ёфтагем срочни соли 2024 моҳи январ бас моҳи 01 гуфта истодам ана 120,000 115,000 ба фикрам пробег дорад бардоро хеле гаштаги аст намехоҳад нарха нигоҳ кунед нарха бардаро 113,000 сомба розӣ кардем боз муомилаи хушрӯ дорад лицензия дорад барои такси мегӯяд ки баъзур гашта истодам лицензияшо ли намедонам чанд соли дига бошад хай масъалаи таксиша бардарҷонон бо худатон занг занед пурсед 113,000 муомила дорад на пробегаш 120 гуфтем 125,000 пробег даст хуб ҳуҷҷат дорад бардаро ҳуҷҷатош бардарҷонон солома даст ҳолати салончош кожи салонаш бинед чихе хушбак аст балончошам дар ҳолати хуб без ключевой доступ ана мултирул рулчоша бинед 125,000 километр пробег дошт салончоша бинед салонош хушбак аст бардаро мониторчошам ҳаст кондитсионерчошам ях бардаро торпедош видеорегистраторам дорад марҳамат бардаро ин амиқа ҳолат дорад агар харидор бошед агар фикр мекунам варианти беҳтарин нархи беҳтарин аст ё не 113,000 боз муомила дорад 125 та гаштаги хеле бо хеле дига мегардад як рӯз якта дидам 2020 буд 21 буд қариб 300,000 гаштаги даст бардаро аз хитой омадаги аст хитой ба фикрам гаштаги гуфтам значит 300 та гаштаги бошад ҳозир амина хел бошад састиадишу гашта истода бошад значит хеле мегаштааст ино ман боварӣ надоштам ки электромобило то 100,000 200,000 хеле мегардад ин 100,000 гаштаги мошинча чотка аст хизмат мекардааст значит зависит аз ҳайкаданда ин додара ки мо мошини худаш аст худаш хушро эҳтиёт карда кардагӣ мебинӣ на паноҳ метовад чӣ хел аст бардарҷонон марҳамат кунед фикри беҳтарин лайка фаромӯш накунед бо канали Авто Дубай теҷа бошед аз канали мо мошинаҳо арзон дастрас боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед бай час баро нигоҳ кунед ана боз ята дигар электромобил номаш медонед чӣ будаст Arc Fox будаст бардаро номаш Arc Fox будаст бардаро 520 км запас ход доштааст бардаро имам 5000 км пробег доштааст номерошам бинед 0707 подарка бардарҷонои ман мошина даромадагӣ аст ана ҳама ҳуҷҷатош ҳаст растрашка шудагӣ утилизатсия дорад ҳуҷҷатои солома тонировка ҳамаш солома бардаро номерошам ина гуфтем подарка нархаш 190,000 гуфта истода дидам барои шумо бардаро срочна 180,000 сомба розӣ кардем бардаро баломои Dunlop будаст Air Fox дидед бардаро салома мебинем ки чӣ хел аст электромобило бромда истодааст ки ана ки бисёр хушҳолати хушрӯ даст саломаш кондитсионерчоша мондагӣ ҳозир пешоша нишон медиҳам болошна панорама бардаро потолокои сиёҳкати салончош хушрӯ аст ина инҷа дута подстаканни ина инҷаш подокорникча дута подстаканникчош марҳамат бардаро хушрӯ аст мошинча ина инҷои зарядникша хел мекунед бо маҳкам мекунед хел мекунед мекушуд чихе хушрӯ кардагӣ ин якта электромобил омадаги буд ина инҷаш ба холодильник дошт без ключевой доступ секретный ручка камера 360 градуса дорад не фақат задни камера доштааст кожоша бинед чихе хушрӯ аст дизайнаш бисёр хушрӯ сиденё лист бардаро ана хуб чиша мебинем бардарҷонои ман кондитсионерша баландтар кунем монитори сплашнаи онҷош монитор што кош кардем Air Fox кожни рул мултирул бардаро селектраш инча селектраш центральный канцелаш бардаро инҷа телефон омад инҷо чӣ даст мебинем документ омад подстаканникаш ин поён аст шод дастакоша бардаро вақти ва ҳозир бароҳат мешавад инҷоша несту одамои камтар хӯшбала бошад бардаро гайра бисёр удобный астш чӣ хел аст бардарои ман махул шудаш ва ё не ба он ки махул шуд бардаро медонед куҷош махул шуд саломаш комфорташ махул шуд бардаро ахи кушод аст бароҳат мешини бардарҷон мо ҳама чизош тайёр бардаро марҳамат кунед срочни фурӯхтан шад Tesla ба монон будаст камтара марҳамат бардаро 180,000 сом бай бардарои ман нигоҳ кунед ана срочна нархи беҳтарин кати боз яктай дигар Toyota Camry 2 рестайлинг соли 2009 чанд моҳ даст бардаро рестайлинг аст ки 10 гуфта намешад на барои ки 2009 3 моҳ аст 4 моҳ аст ана мотор дуним рестайлинг аст бо ин кода худатон занед биред бардарои ман барои ки ҳамин сол ба рестайлингу до рестайлинг ҷудо мешад бардарҷонои ман фаҳмидам 2009 ҳам аст 1 моҳ 2 моҳаш уже 2 4 мешад 3 моҳ 4 моҳ уже 2.5 мешад
برای این بردارو این ریستلینگوش هست سید مکری اسات پول ایکسلی که دیگه بردارو بامپروش ایکسلی نکی فروش اسکا خودش заводской اسکاگی است بردارو کузовش توزاک بعد دست ماشینش نرخ بهترینه که 4 دیسک баллонаш در حالت خوب утилизация دارد تا اون حجت نداشته است نرخ срочный بردارای من اسکاس برای این دوینیم دوبل اشتله میشن نرخ بردارو چه خرید فرستادیم срочный 90000 сом به سودا میگن او خرید نرخ فرستادم حالت سالن چوش بردارو سالنش میگه پیچ баллонаш هم نواست баллонаш هم نو коробкаш бардорои ман ана автомат мешад албатта 2009 моҳи 03 бардорҷон дидед бо кожаи салон кардагидан кожа кашидаган хай кожа шадиҷош дардаги аст салонаш латтаги аст кожа кардаган пробег 250000 мил гаштаги ҳолати салончош хушроак аст кондитсионерош ях мониторчош ҳам андроид даст кожни рул мултирул круиз контрол дорад ҳар педачош бинед чӣ хушроак аст бай астаки марҳамат خیلی از نوادارو مرحمت کنید فکرتون حتما نشید لایک فراموش نکنید به کانال ما عضو نشید باز ماشین ارزان دسترس و توانید از کانال ما فایده کنید با احترام کانال دوست داشتم هفته دو بای جنای من نگاه کنید انا باز یک دیگر لکسس RX 350 آوردگان دو درکای ما و کوی ما از خودی خوجند آوردن 02 رادیو ماشینچاشو خوشروک است بردارو главный مهمش نو زده بس زدگی ندارد میگم با وین کد میمونم خودتون زنید ببینید بردارو 6 7 ماه تنیروفکا حجت دارد سالش 2008 سال امریکا بردارو 4 دیسک بالونشوش هم در حالتی خوب کمبودی ندارد بردارو سیتش هم ببینید سیتش هم بسیار خوشو سیتی بریز شامپان است الان نرخ 125000 سوم فرستادگی دادم بردارو برای شما ما نرخ بردارو روزی کردیم ارزان کردیم 109000 سوم بردارو انا باز بردارو شما بیاید آخر نرخ فرستادم بسیار بچه‌های خوب هستن بردارو سروش نمیفروشم پول در کلاک جان فرستادم بیاید از نزدیک تماشا کنید خیلی ممکن از نزدیک ببینید باز ممکن یگام سوم ممکن ارزان شود بردارو من که گام نزدم برای 100 با 1000 روزی کردم برای خودتون بیاید درسی گپ بزنید حالتی салончош хушроак аст бардор хеле ҳаст ман хеле шумо гап мезанам тамошо кунед баллонаш на дискои рестайлинги дискои наваст ана солаш 2008 гуфтам 2007 06 будаст бардор мошин канада аст мошин бардор американи канада сидени лифт памят сидени гази евро 4 доштааст ана чӣ дорад дигар бия озавадид кунем монитор дорад абагрев сидени дорад бардор ана завадид мешудааст компас автозатемнение люк дорад тарпедош салонаш хушроак аст пробегаш бошад агар бардоро як дута ишика дорад айрабакти чек 169000 ин чекаш аз ҳисоби газ аст машин газкати аст газаш ҳам мегӯянд ки нав задагием газкати бошадам бардоро хушроак аст агар моторош камбудӣ надорад пробегаш бошад агар 169000 хоб километр гаштаги аст милини бардоро хато накунам километр аст барое ки канадо бардоро дид максималкаш 240 километр час бардар ҷомои ман километр мешавад америка барем мил намешавад барои пробегаш кам аст агар километр ҳисоб кунем خیلی از بردارو مرحمت کنید فکرتون حتما نرسید لایک فراموش نکنید و کانال ما عضو شوید باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما پیدا کنید با احترام کانال دوست داشتتون هفته دو بای است مرحمت بردارو اون نگاه کنید توای من مرسدس آوردگان برداروی من مرسدس چشون بردارو سال 2015 امیل نگاه کنید چه خوشروک است срочный фрухта мешад бардоро соли 2015 амир бардор иканка срочный пул дар кор даст нархи 199000 барозӣ карде боз муомила дорад кондитсионерош хушрӯ кор мекунад тренировка ҷато 4-5 моҳи дигар 199 боз муомилаи хушрӯ дорад аз номи канали мо биёед гап заред номерош бадарка 50 дискачош бинед мошин моҳикане ки надорад камтарак чиркинтар аст асилошам ёбед бардор эмел дидед бардарҷанон чӣ хушрӯ ҳолаташ беҳтарин камбудӣ надорад бардаро исключую доступ баллоношнав саломат тамошо мекунем ҳолати салон марҳамат бардаро ин болош бо панорама ҳам доштааст ин вихлоп дорад болош бисёр баланд аст исключую доступ датчик спикеризон сидени лифт памят сидени акустика харман кардон 2014 ин моҳи 04 аст бардаро ҳуҷҷатош мумкин 15 бошад барои ки 15 гуфтан ана кондитсионерчош ях пробегаш чанд буда кӯи розе пробегаш 210000 километр гашта будааст бардаро мил не километр аст ана подстаканникош гармухунук мекунад старсоб кожошо бинед тарпедош бардоро кожош духтагӣ даст ин инҷош карбон бардаржо мемон ҳолаташ бардарои ман хеле ки дестадем беҳтарин камбудӣ надорад бардаро ҳаст хер дорони срочни фрухта мешавад марҳамат кунед фикротон ҳатман нарасед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошина арзон дастрас боварӣ дорам аз канали мо пайдо мекунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон ҳафта дубай тежен бай аст мошинча бародарҷонои ман ассалому алайкум рӯзатон хуш бошад марҳамат тамошо кунед ана мо дар автоцентр ҳастем бардаро ята хундай санат овардаган ҳолати беҳтарин
ҳуҷҷатош бардаро ҳамаш солона буд аст. ҳолати беҳтарин кадис срочна 120,000 сомон нарх гуфта истодагидан бардаро. Барои шумо нарха нигоҳ кунед чанд пул барозӣ кардем. Срочна 107,000 сомон. нархи беҳтарин аст бардарои ман. Хеле марҳамат кунед. шанса аз даст натед бардаро. Сеташ ҳам бисёр хушрӯ. санъатаи Америка мотор 2.4 заводиёни аз моторош бисёр хушрӯ кор карда истодааст. анаози марҳамат мебинем кани бо ҷош чӣ ҳол дорад. балонош нав инам ҷаш камтар харошдагӣ доштааст бампераш бардаро. чӣ камбудӣ дорад, чӣ беҳбудӣ дорад, ҳамашро бардаро нуқта ба нуқта ҳаракат мекунем барои шумо бардарҷонои ман нишон кунем. хеле вақте ки беҳади баъд тариф мекунед камбудиша намедонед реклама ҳисоб мешавад. дидед бардаро ин якта половинка стопаша алиш мекунед бардарҷонои ман. агар роз ман ҳамира нишон дадам шумо мебиёед иҷа шикастагӣ даста бо бечораи ман арзон мекунед бисталига. барои ҳамин озираш бибинед барои чи арзон монда истодан. барои ки ин майда майда кор дорад бардаро. ҳамаша ба инобат гирифта мо розӣ кардем 107,000 сомон ба. ҳолати салонош хушрӯ салонош светли бардаро. ана сидени ручной винкод бардарои ман 2015 14 9 моҳ будаст. 2015 мешад солаш кондитсионераш ях. кондитсионераш беҳад хушрӯ кор карда истодааст. режим вождения монитор надоштааст бардарои магнитофончи майдак дорад. салончош хушрӯак аст бардаро. пробегаш 144,000 мил пробег доштааст. на мультирул хайлу кам надоштааст. комплектатсияш простой аст бардарои ман. хеле лимитед нест. комплектатсияи фул нест бардаро. марҳамат кунед. не ки винкода занед бинед винкод ба фикрам задагӣ надоштем. чӣ аст на бардаро. марҳамат кунед. фикратон ҳатман ҳастед лайка фаромӯш накунед. ба канали мо обуна шавед. нархҳои беҳтарин дар канали Авто Дубай ТЖ. задагӣ надоштааст, удар надоштааст винкод ба бардаро. аз рӯи винкод мегӯянд якта крилаш харошидагӣ дорад бардаро. ки гуфтид соҳибашон бо ман винкода монам худатон занед бинед. фикратон ҳастед лайка фаромӯш накунед. ташаккури зиёд ба ҳаматон. рӯзатон хуш бошад. ҷунои ман марҳамат срочна бозиятаи дигар Mercedes Benz Е класс 212 кузов. не 211 бардаро. ана ин мошинчаи мо соли 2007 буд аст бардаро. AMG пакет мотор 3.5 ҳолати беҳтарин кати бардаро. нархашам беҳтарин. дискош балонош дар ҳолати хуб. кузовошам тоза аст бардаро. комплектатсия авангард бардаро. авангардо бардаро шишашон комплект кабуча мешавад. нигоҳ кунед 4 матик даст бардаро. нархи беҳтарин 77,000 сом барои подписчикои Авто Дубай ТЖ бардарои ман. срочни ана салонша мебинем бардаро. балончош мебинед чӣ хушрӯ дискачошам нефи. дискачош я необычный даст бардаро. ки диска редко мебинед балонаш на пана. ҳолати салонаш бисёр хушрӯ. нигоҳ кунед бардаро на люк дорад. ин мошина овардем акаи мо подписчики мо. мегӯянд ки Фаррухҷон ҳамна то беге фурӯхтан дакор тарифи машар аз ангуфтам ака. тарифи машар ба гап нест. хуб гап нарху навои мошинатон ба састяни мошинатон бардаро. ака гуфта фаҳмудам да мисол. агар мошинатон ма тарифи машарам занам мошинатон мисоли гап аз гор бошад. нархаш ба на арзад намехара. ва мардум фикр мекунанд тариф кунӣ мехарад. не бардаро. ҳолати мошина нигоҳ мекунед ҳама пухта шудагӣ бардаро. на винкод 2008 буд аст. мо ба синам 7 син бардаро бахши саросиматар шудем. солаш 2008 тоза. акустика харма кардон. салони сиёҳ бардаро. кондитсионерош ях. ин ҳамин хеле маълумот додам накор. на кожош шура ягонаш кандагӣ дарягӣ надорад. люк дорад. ошибка надорад. SRS гирён аст. ба фикрам аз системаи чиш буда. ба хайр аст бардаро. хулос кар ягон чекош гирён не. 340,000 километр пробег дорад. мил не километр бардаро. ҳолати салончош бинед чӣ хушрӯак аст. кондитсионерош бисёр хушрӯ кор мекардааст. баробар ман барои шумо қай мекунам бардаро. ҳаст хайр дорад. 77,000 нархи беҳтарин. нархи гуфтам ки 85 та монем. акаҷон гуфтам 85 мемонем. ман ина гуфтам то саҳара тарифам кунам. гуфтам тагои мошин дурона болои мошина буромада тариф кунам. ака намеарзад намеравад гуфтам. меарзаду хе срочни намерад гуфтам. ки 85 та нарх меарзад мошину. барои ҳам бардарҷонои ман 77 та ба розӣ кардам. гуфтам акаҷон наку без звукам ман реклама кунам бояд равад. барое ки нархаш 100% арзанда шуд. нархи ба инсофона шуд. касе на хел нарх гирад баракат меёфтагӣ нарх шуд. барои ҳамин бардаро касе мошинатон мебиёред фикр мекунед ки мисол мо сахт таъриф кунем чӣ кунем агар мерад не бардаро. шумо якумин дараҷа мошинотона нархаша тоғрӣ кунед бардаро. нархаш ки тоғрӣ бошад агар дигар ягон чи мушкилӣ нест бардаро. барои ҳамин ин ҳамин 211 кузов бардаро касе гирад бардарҷонои ман варианти беҳтарин нархи беҳтарин шумо успет кунед. ин сафедша ба фикрам чанд мондем 90 фурӯхтем 88 фурӯхтем. ин бардаро 77,000 сом. мошини як даст мегаштагӣ худашон аст бардаро. акай мо вардаган барои ҳам бардаро фикр мекунам нархи беҳтарин. бохар шумо фикратон несед бардаро. ин мошино нархошо 100,000 зиёд буд. 90-100,000 буд чанд моҳ пеш. ҳозир нархи бинед чӣ шудагааст. лайка фаромӯш накунед. ба канали мо ҳатман обуна шавед. бо эҳтиром канали дӯст доштатон Авто Дубай ТЖ. бай аст. ташаккури зиёд ба ҳаматон бардарои ман. рӯзатон хуш бошад. ба ҳаматон барори кор. барои ман нигоҳ кунед. суб сурхак Lexus ёфтагем барои шумо. суб сурхак Lexus RX 350. духтарако ва пашко бисёр мепурсед аз ман ки ягон мошини духтарӣ бошад. ана ин вариант барои шумо. беҳтарин ҳолат ба неки бардаро
беҳад тоза хушрак даст. нархш хариб 130,000 сом фистода дам барои ки ами гирифта гирдам гуфтем не хел нархо кам ба қиматтар гуфтем розӣ кардем бардаро 115,000 сом ба танировка ҳуҷҷатош солона даст бардаро як ҳафта пеш гузаронда гирдиан ҳамаша се ташнаки бардаро хушрак ҳастан нигоҳ кунед бардови асрфои хе оддиме ана солаш 2000 қариб 9 8 5 моҳ буд 6 моҳ буд 8 гӯе 2008 тозаина искачош ҳам нет рестайлинг аст ҷемуши марҳамат кунед бардаро мошинча ҳолати беҳтарин кати 115,000 сом аз рӯи вингол якта крилои ин тарафак задагӣ доштааст тамом бардаро дискош балонош дар ҳолати хуб кожни салон кожош дар ҳолати хуб дидед бардаро чӣ мебелни салон сиденье лифт винкод мезанед мебинед бардаро 2008 моҳи 05 бардарчо ана мебелни рул мултирул пробегаш 152,000 километр гаштагиаст бардаро 152,000 километр гаштаги бардаро ана кондитсионерош як обогрев сидени дорад монитор неки надоштааст бардаро монитор надорад бардаро салонош хушрак аст марҳамат кунед харидор бошед салони сиёҳ да салони сиёҳ хушрак мешавад 152,000 пробег моторош хушрак кор карда истодааст кондитсионерош як винкода занед бинед биёед қати усолтон проверка кунед маҳкум кунед гиред бардаро барои мо бошад бардарҷонои ман якта лайки шумо кифоят бардаро лайка фаромӯш накунед ба канал ҳатман обуна шавед то аз мошинои навбатиҳом бехабар намонед бо эҳтиром канали дӯст доштатон автодубай теҷина бай аст мошинча бардарҷонои ман рӯзатон хуш бошад марҳамат тамошо кунед бозяте дигар нархи беҳтарин кади дар канали автодубай теҷе Toyota Camry 2 SK бале бардаро оригинал SK бардаро неки до рестайлинг даст солаш 2008 сол бардаро мотор 3.6 цилиндра нигоҳ кунед чӣ хушрак кондитсионерош ях ҳолаташ беҳтарин ягон камбудӣ надорад бардаро срочни фурӯхта мешавад нархи 90,000 охираш шуда истода юда барои шумо бардаро розӣ кардем 85,000 сомон ба бо ҳуҷҷатош ҳам будааст бардаро ҳуҷҷатош 6 моҳи дигар 85,000 сомон срочни бардаро биёед аз номи мо гап занед боз ягон майда арзон мекунам бачакҳои бисёр хубам бардаро искачош шобинед бардаро баломаш неки рафтаги даст пешош ахибош болимени пешаш бардаро баломаш али шаранда ана мо бардарои ман баҳудаи беҳуда фақат таъриф намекунем бардаро чӣ хеле ҳаст мошина хеле гап мезанем бардарои ман до рестайлинг дута стопаш али шудаги бардарҷонои ман севни маду гулуштела мешавад бардаро ана бамперош неки ҳама хеле месад бампераш фарқ намекунад бардаро бампери пеш фарқ мекунад фарои пеш фарқ мекунад дискои камри панҷи бардаро балони ахибаш кунем бо лимени балони ин тарафшам нормали аст вай тарафш камтар рафтаги даст неки бардаро ҳама балонаш хеле балоно идеали нест агар чорта балонои хушрӯ занед боз зуртар мешавад кожни салон будааст интихобчошам хушрак аст бардаро подсветка доштад бо салонаш салон ҳозир мебинем кондитсионероша чӣ хеле гуфтем хушрӯ кор мекунад сидени лифт ана 2008 моҳи 05 аст моҳи 05 ин зашти май хуб чӣ дорад дигар бо оригинал скас бардарҷоно до рестайлинг бошадам акустика JBL дорад коробкаш бардаро не хел мешад севни мош хуб ду чорош бошад бардаро хел дигар хел мешад ниёзи плюс минус ҳаста ин коробкаи не декина D плюс мегӯем ки вариатор не хел аст ана ду чорош простой мешад хел намешад бардаро ба ду нимои хел мешад бардаро обогрев сиден дорад кондитсионерош хушрӯ кор карда истада салонҷошам идеали аст бардаро марҳамат 244,000 мил пробег дорад винкода мондам занед бинед бардаро ошибка надорад марҳамат бо старсу болзадагӣ ҷан нархи беҳтарин муомила дорад шанса аз даст натиҳед бардаро мошинчаш махкум шуд русия хеле аст бардарҷоно марҳамат кунед фикратон наистед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошинаҳо арзон дақиқат пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон автодубай теҷи бардарҷонои ман ҳаст дӯстдорони BMW FC тамошо кунед ана ин мошинчаҳо бардаро ҳолати беҳтарин кати якта мокри асфал дорем бардаро дизел якта дига бардарҷоно сабсафедак дорем инам хушрак аст ҳозир бардаро видеои вайшам мемонем хуб солаш 2013 охираш хато накунам гуфтам ана корея мотор 2.0 дизел фарои лед кати нигоҳ кунед бардаро абвесо мк дискачошро бинед бардаро чӣ хушрак аст беҳад мезевид асан неки диска ин диска медонед кадом диска аст дискаҳои M50 ҳаст ку M5 F-та ин хеле диска дорад ба фикрам ин мумкин ягон размер майда бошад вай размераш 20 аст ҳозир мебинем ки размери инча нигоҳ кунед қаду қоматаш чӣ хушрӯ 150,000 сомон фистода нархша гуфтем не 150 камтарҷо қиматтар тонировка ҳуҷҷатош бардаро ҳамаш солона ягон расход надорад расход 6-7 литр дизел бардаро бовар кунед мегиред роҳат карда ай карда мегардед бардаро худи фараш хато накунам мумкин $700-800 бошад фарчошо бинед шуро бо английский глаз кишаш бардаро хел зардак даст дискоша бо размериша бинед дискачош хушрӯаб даст беҳад хушрӯб даст размери 19 будаст бардаро суппортоша бинед бо суппортоша ранги BMW M будаст лекин мезел даст ай дискача размери 20 аш бардаро M5 доштаги аст
Дерзкий, бачите, бовар кунед бародарои ман ҳамаш майли диска беҳад махуб шуд. Касе бардаро FC дошта бошад, агар ин хел диска занед, нигоҳ кунед чӣ хел видаш, ё дар чашмои ман хушрӯ метобад, намедонам, беҳад дерзкий омода кардин. Диска ман М5 аст бардаро. Аз ман дискош размери 20 аст, М5 ам, ин 19 аст. ҳолати мошинча идеалӣ бардарҷонои ман, харидоро марҳамат 139000 сом барозӣ кардам. Додаракҳои ман аз худи Хоҷанд омадагам бардаро ин регионои Нолдукати. Акоҷон ин мошина канали худатон мо ҳар мошинамон мефурӯшем гуфта. Там гап нест на. Салончо шугун рахибашам нишон метиҳам, дарашам мекушоем. Ана ҳолати салоношам беҳад тоза, на танҳо хушроак аст. Ана сафедакшам хушроак аст бардаро ва яш ба фикрам бензин Америка аст. Ин Корея 2013 охираш гуфтан хай 13 гирем, тозаш 13 ҳисоб мешад. 270,000 километр пробег доштааст бардаро. Радной пробеги худаш аст. Ана боз чӣ дорад мошинча бардарҷонои ман. Мебинем салончош хушроак, кондитсионерош яха, обогрев сидений дорад, проексияне надоштааст бардаро, ошибка надорад бардаро, люк дорад на, кожош дар ҳолати хуб аст. Чӣ хел аст на бардарҷонои ман? Ҳаст любителои BMW FC. марҳамат тамошо кунед. Чӣ хел аст бардаро, ба шумо махбуб шуд ё не? Фикротон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед. Бардаро бо канали Автодубай теҷа бошед. Бай 139000 срочный. Бачакои хуб ҳастанд бардаро. Биёед аз наздик тамошо кунед, муомила кунед, махбуб кунед гиред. Ташаккури зиёд. Ана бардарҷонои ман, нигоҳ кунед шумо. Ата дигар Toyota Highlander вардаган бардаро, нигоҳ кунед чӣ хушроак аст. Солаш 2011 буд аст бардарои ман. ҳолаташ беҳтарин аст. Якон бовар кунед, як чӣ расход кардаганда, не ки фаршоша нигоҳ кунед, заказкати фарш овардагидан, стопош дигар хел аст. Ана гибрид аст бо бардарои ман. Мотор 3.3 гибрид, расходаш мумкин ягон 8 литр, 9 литр бошад, экономичный аст бардаро. Се қатора бардарҷонои ман, 7 ҷои нишаст дорад. Мошин Канада буд аст. Номеро шобинед 0007. Нархи беҳтарин кати монда истодем 190000 сом бардаро. ҳамин бардаро я ду-се рӯза бардаро срочный пул дар кор даст. Якон ба мегӯянд ки то ҳам 28 срочный пул дар кор. Агар ки хай худо хат фурӯхтам, нафурӯхтам, мумкин дар чи нафурӯшам фиристодам. Барои ҳамин бардаро марҳамат кунед, мошинчашон худашон беҳад қимат истодаги аст. Ина як бор бук мондаги дем муамисиё молба 220 сом, 210 мондаги дар хотиратон бошадага. Ана Оштайм. Чӣ хел аст бардаро? Номерошон хушроак аст. Highlander. Харидоро бошед, марҳамат бошед, беҳтарин аст. Темболи гибрид. ҳолати салон фотолокош сиё бардаро, сеюм қаторашам аст. Тақибош климат контрол, балончош нав, бесключевой доступ бардаро. Сидени лифт. Ана линкод занед бинед, Канада мошин гуфтем. 2011 даҳича моҳ аст. Чӣ хел аст бардаро? Хушроак кондитсионерчош ях бардарҷонон. Пробегашо дидам дар кор кунед, чанд та гаштаги аст мошин? Милне километр мешавад, медондан 135000 километр гашта буд аст пробегаш. Мониторчошам не заводской мониторчош имҷо задни камера гузошт бошад. Ой, не мониторчо задни камера доштааст. Чӣ хел аст? Обогрев сидениёшам аст бардаро. Марҳамат кунед, варианти беҳтарин, мошинча бисёр зур аст. Беҳад мошин хуб аст бардаро, Highlander. Чӣ хел аст на бардарои ман, марҳамат кунед, фикратон ҳатман намесед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Бо эҳтиром, канали дӯстдоштатон Автодубай теҷа. Бай аст. Срочный фурӯхта мешавад. Марҳамат. Салому алайкум бардарҷонои ман, марҳамат, бо диққат тамошо кунед. Электромобил овардаган. Хоб номаш Ion Hyper HT буд аст бардаро. HT не, GT-ошо мондем, GT-ош пастак мешад, HT буд аст. хоб ин мошинчаи мо бардаро медонед, аз ҳама мақулшудагиш бардаро запас худаш аст. 850 километр мегашт бардаро. 850 километр. Як зарад моиндагар хато накунам, агар мумкин як мо зиёд гардид бардаро. Беҳад бисёр мегашт аст. Ана ин мошин бардаро хе се мотораи гибрид не. Танҳо толка электромобил бардаро барои 825 километр даст бардаро. 825 километр слишком бисёр аст ростига. 700 там гардага бардаро бовар кунед як ба мегарид. Хулас солаш 2024 чанд моҳи мошина бардаро ҳуҷҷат растамошка номер ҳама чиша гирифтаги тонировка ҳамаш ҳаст бардарҷонои ман. Пробегаш бардаро нав 1500 километр иштага аст. Ин мошина трейлер кати овардаган. Срочный фурӯхта мешавад бардаро. Харидоро бошед, агар марҳамат кунед, варианти беҳтарин. Нарх 260000 сомон. Боз муомилаи хушрӯ дорад. Аз номи канали мо биёед гап занед бардаро. Ана саб сафедак аст бардарҷо. Сидениёш бо массаж доштааст. Пешош бардаро лидар дорад на. Нигоҳ кунед дизайнаш чӣ хел аст? Ion Hyper HT. Аз харидоро бардаро. Марҳамат. Саломон зин мебинед. Ана ҳолати салон, кожни салон, болоиш панорама бардаро,
کجاش در حالت خوب باردارو سیدنیچاش ببینید باردارو از جمع управлять کردن شد کشودش ببینید چه خوشلاک است یکی سوزل از سلامش باردارو خوشلو کار کرده گنده الکترونیکی باردارو تو زروش هم هست خیلی خیلی چه میبینید به زب هستم نیست و راستی گپو و ارزانه کش یکی باردارو الکترونیک خری اگر 200,000 بالا بخرید باور کنید خدمت میکنند Здесь правильно зарядка, монитор чебленчик хушу, дизайнش هم خوش راه است، این ماشین است. من монитор چاش دیگه برای اشتاق پریبورش. پرویکسیون در کار نیست، اینجوری پرویکسیون خرید بودگی است. سلام سیدینی پیشش باردارو پیشش گفتم آخه باش که گفتم خلاص ماساژ داشته است. من اینجا بارداروی من میگم چه برای خوش رو چیکادم و برای پا موندن. دیدید باردار کاپیتانسکی میلیون سیدینی. اینجا شون یه خودی چیکار است. Şimdi mahkum çünkü roçoşa beni çıkıyor. O zaman hay kardeşine dedik bu şey история вас подсветит куча мостовош. Вас бардaro срочный фруктанша 260,000 сомон боз муомиладорат боз хушро арзон карданаша харидоро бошед агар марҳамат кунед. Ана ин бардaro ҷои зарад мемондагиш. Баъд нагуфта наун ин бардaro дидам дар хотирам зад беҳад зарада тез мегирсад бардажони ман. Бовар кунед беҳад ин худаш бо комплектатсияш ки мизе 23 чаргер аст 23 зарад аст чи бо комплектатсия дорад бошед 15 минути аввал ба бардаро уше запас худаш 450 километр мешудааст. Дидӣ 15 минут мемонед бардаро мегарде дига я ҳафта ду ҳафта. Хулос ҳамин мошин аст. Чӣ хел аст марҳамат кунед арзанда аст фикротон актуалнасед лайка фаромӯш накунед 260,000 сомон арзони канали мо биёед гавнед бай аз лайку дастгирӣ. ҷоноби ман шумо нигоҳ кунед Toyota Camry 6 соли 2021 ёфтам барои шумо. Бамперчош бардаро ранги бампери XSE дастаки. Японка соли 2021 бардарои ман 2.5 гибрид. Панорама дорад наворотош бисёр хушрӯ. Нархаш 270,000 сомон гуфтаисодам бардарҷоно. Ҳолаташ беҳтарин. Тани рока ҳуҷҷатои солома мошин худаш нав даромда будааст. Расходаш 4.5 литр. Бисёр кам расход, экономичный мошинча аст. Сафед трёх компонентный аст бардаро. Фарои се хоша. Дискачош хушрӯ балонош ҳам дар ҳолати хуб. Без ключовой доступ дорад. Кузовош ягон майда ягон чи хеле дида истодаем. Кор надорад бардаро. Дидед не? Стопчо яхи башам бинед. Бамперош пешояхи XSE дасти заводской хеле омдагӣ бошад. Аз Япония салон ҳозир мебинем. Гибрид перекидка мешад албатта. Панорама чошам бинед бардаро. Панорамаош ҳам аст. Кожаи салон, салони сиёҳ, салонош, кожаош дар ҳолати бисёр хуб аст бардаро. Без ключовой доступ, датчик лепестон, сиденье лифт, ана навороташ чи аст? Обогрев сидений, се режим вождения, монитор чоша бинед не? 2021 монитораш нахел мешад. Салона нигоҳ кунед. Подсветка дорад, болоша гуфтем панорама дорад бардаро. Как раз таки ами 2021 пушта истода будам. Имрӯз як одам сиёҳамол омадам, гуфтам 2021 ягон японка аст ё ин ки Европа аст дар кор панорама дорем. Ино гуфтам на бардаро варианти хуб барои шумо омад. Чӣ дорад? Проекция дорад, акустикаи JBL дорад бардаро. Диде чӣ хел хушрок аст. Бай аст бардаро. Марҳамат кунед 270,000 сомон 61,000 километр пробег мошин. Чӣ хел аст на? Арзанда аст ёне фикротон найсед лайка фаромӯш накунед бо канали Авто Дубай теҷиб бошед. Бай.